ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон хостем ба шумо чизои мавсимӣ, яъне ки тирамоҳина ва зимистона, на тирамоҳ ва зимистонаро нишон ки борҳои туркӣ тоза ки ҷа як апашка дорем. Фақат ай Туркия меоран, ё борои дига ҷо надоран. Фақат борошон туркай, тозаҳай, гарантия қатъияй. Барои ҳамин шумо ҳозир ман ҳамиёра абзор мекунам, гап мезанам. Марҳамат апаҷон адабура ҳамиё шумо гап занед. Ё чияй? Ну, безрукавка. Фирма «Еда как» аз Туркия. Се ранг дорим. Ранги сиёҳ, кофейный, серый цвет. Се цвет? 400 сомонӣ. Ана чи? Размери чи? Размериш аз 48 сар када то 56. То 56. Муна бо як вай дорим. Дароза, тамошобинон шумо хушро амиятен ки ё безрукавкои дарози тоза туркӣ, фирмашон чия? Дакак ина. Дакак фабричный ино ҳамеш. Оригинал. Ино 550 сомон. 550 сомон. Ҳозир як дақиқа амира махшустар бинем. Амира як бор дига бинем. Давай. Ина бачаҳо бибинем. Ин новинка ҳамин сола. Новинкаи ҳамин сола ҳай. Дарозай. Крылышко дорад. Крылышко дорад. Мана. Ино нав буромад ҳамин сола. Як 15-20 рӯз шуд гирифтаго мо. Ина чанд қад дарозае ки ин зону то қариб то замин мераса. Қариб то замин мераса. Кадом одамое ки мисол чӣ мекунанд? мо ҳамин чиза ҳозир сёмка кардем барои шумо ки касе гуфт ки дароз ша фақат сёмка ки ина дароз. Ин мена барои як подписчики дароз гуфтаги. Ина марҳамат. Ина ёш. Фирма Клаудия Свингер. Бой дорад ино оригинал фирменный. Остинас 3/4. Охо, 3/4. 3/4. Қадаш дароз Свингер. Нархаш? Нархаш 800 сомон. Размераш аз 1 сар када то 4 XL. Аз 1 XL то 4 XL. Ино лакай как кардиган барин, турецкий ина. Вышивка дорад. Чисто шерстяной турецкий. Бор. Нархаш? Нархаш 350 сомон. Ина 350 ду ранг дорам. Оз айно ду ранг. Лекин ино стандартан ҳамаш. Манам ин чист стандарт. Безрукавка. Турецкий безрукавка. Агата номаш, фирменный магазин. Мала. Иноям дароз қадаш. Кама как блеск дорад. Размер от 48 то 56 сар кардааст. Рангои кофейный ҳаст, сиёҳ ҳаст и серый ҳаст. Ним осина. Мана хай ҷо пасбоям буд ним осина. Ним осина. Инам Агата фирма, фирменный. Дароз қадаш. Как свингер расас ино. Материалош шерстяной. Кама как размер доред? Ино размер кати. Тоже 48 сар када то 56. Ана ки бо шумо халатои туркӣ суроғ кардем тозааш. Ана ми халатои туркӣ тоза номуш чия? Версача ия? Ино велюрин. Велюр Версачи. Капюшон кати. Бо лозми. Размер кати. Ино размер то 44. Аз чанд то чанд? Аз 38 то 44. Размер 3-4 ранг ҳаст ино. Ранги фиолетовый, ранги бордовый, ранги сиёҳ. Ино BTS. Фирмае ки Туркия ба фақат ам BTS. 650 сомон. BTS. Ино BTS. 650 сомон. Велюраш тоза. Худашон медонам, мехаридаги. Чизи? Турецки. Аз бе капюшон. Лекин инҷа бе капюшонашо додаги ман. Ҳозир ман ино мана сиёҳ. Агар гулаша дигар хел хоҳедон, бистрӯи ҳар хела ҳаст. Аз размер чанд то чанд? Ино аз 38 то 44. Саломат бошед. Намегзарем ба ҳамин куртои ҷинсӣ. Гадензия курти ҷинс. Вышивка кати ҳам барои либоса дароз пӯштан ба кӯтоҳон кӯтоҳ. Кӯтоҳон агар кӯтоҳшан ҳаст. Размерои чанд то чанд дорен? Ино аз 38 то 52. Ҳамин размерои 38 то 52 куртои ки ия ҳамин зимняя? Ино аллакай осенне. Менам худи тирамова мепӯштаги. Материалаш мулоими зур будай, на? Ҷинси тоза. Материалаш мулоими Ӯзбекистонам не, айни ваям не, айни Туркия ино ҳамаш. Бардорам чӯб қати бардор.
Айна май дуртар мегирам. Исти. Нархи иё чанда апа? Ино 550 сомон. 550 сомон. Яки мадраш ҷудо мулоим буд аст, а? Зур. Джинси тоза. Джинси боз тоза. онам аз сентябр мепӯшидаги либосим. бо дигар фасонаш ҳам ҳаст ин сол ба хоанада. Ҳар хел, а? Пешошон дигар хел. пешаш дигар хел фасонаш ҳаст. бо Ана мегзарем ба инами чизои чӣ меган? Ласинишки меган, а? Ласинишки. ласина. Ласина ангорка. Турки, ҳа? Тоза. Бинго. Тоза. Нарху шакл гап зад. Чӣ вақт нишон Так, додам? ино 100 сомонӣ. 100 сомон. 100 сомон. Инош 80 сомонӣ. 80 сомон. Инош вай кад бисркати 80 сомон. Инош вай ин осенний, ин ҳозир пӯштан мумкин. Аз сентябр. Ина бинем ки иё турки тозан, иё вайрон намешан. Якта мепӯшӣ, якта мегирӣ. ин бори тошкан шида мегарди. мисол ба. Ана иё нарху иёша гап занем апа. Нарху иёра. Иё детскел ё ки без размерни. Не, ино вай. Ино видоед ме вай сола ино. Вай сола, ҳа? Фарқ надора нархуша гап занем. Фарқаш не. Ино 70 сомонӣ. 70 сомонӣ. Без размер ҳама не? размер, ҳа. Без размерни ҳамеш аст. Велюринашам ҳаст. Атласвешам ҳаст, шерстянояшам ҳаст, ҳамеш разнообразие по размерам. Яхлар безразмерный, стандартный. Ана ҷамоа чизи дигаи дидем, ана фирмаи Ауша ҳаста, намедонам бозорда мо намо сиёмка карги бидем. Ана фирмаи Аушара, шумо ҳамин фирмаро бисёр нағз медонем, ҳамин фирмаи знаменитияй. Нархи иё чанди ака? Ино 150. 150 айман арзон адигаро. Ман бисёр намемонам. Арзон шумо ба 150. 150 сомон. Ино гарантия 3 сол мепӯшам. 3 сол? 3 сол ҳичи намешуд. Ҳичи намешуд, а? 20 сол бузо мебиёрам, ягон проблема нашудааст. Дигар фирма может быть, ин не. Фирмаи Ауша, знаменитӣ фирмаи, ягон чӣ намешудааст. Айна марҳамат, касе ки дар канал обуна нестен, обуна шавем. Ман номерои телефонам мемонам. Касе ки мехоҳад барои доставка кардан, мо доставка дорем тамоми ҷо. Агар апамонам хо маслиҳат мекунем, агар хоҳам бо номерои телефоншона мемонем. Инами мағозада мағозае ҳастае ки беҳтарин чизоро дора. Ҳамаи чизош туркӣ, ҳатто як наски дигар ҷоро намезанам апам. Ҳамашон туркӣ. Нархшонам стандарт нест, хеле арзон када. Шумо метавонед ки ами апамо харидорӣ кунед. Боқӣ сарбаланд бошед дар паноҳи худо то видеоҳои оянда. Ана бо як чизи дигар фаромӯш кардем ки инами абайо, нами чиро мо нагуфтем. Марҳамат апами абайоро ҳам гап занед. Абайо. Ин абайо бори Туркиянам. Чанда нархошон чандия? Шумо нархшав размер 500 сомон. Айно камтар мондагӣ, размери 4 мондагию, МК мондагӣ. 4 МК мондагӣ. 4 МК. Ино салата осенний вариант. Ман ино абая. Абая омо. Абая дароз, а? Дароз. Аз размер чанд доред? Нами размерош агар. Аз размери 38 саркада то 42, 44 шахай фурӯхтем. 38 то 42. Да. Шифоновый. Вавилон фирма. Фирменный ино. Нархаш чанд? Нархаш 400 сом. 400 сом. Зинда бошед. Ё дароз будастан, поёнашон. Ҳамеш дароз, поёнашон турқати, ороишашон турияй, осиношонам тур дора. Ана ҷавози мегзарем ба сезони чизое ки шумо да ҳозир ҳам пурсидестем. Инаё падоби чиян ира чӣ меган апа мияка гап зад. Биё ака нархоша гап зад. Так, нархош. Ина 600 сомон куртка. Мана куртки турецкий. Женская ё? Ино женский. Ин женский дудонеш мондагӣ. Ман ин мардона турецкий. Без рукавков, дублёнчатый, кожаный, чисто кожа. Чисто кожа. Ин мардона. Нарх. Нархаш 350. 350. Размери чанд? Размер аз 1 XL саркада то 4 XL ҳаст. Ана духтарноша нишонте. Ё чиян? Инаям без рукавка. Без рукавка, ҳа? Дублёнчатый, дублёнка, ҳа? Размери аз 38 саркада то 56 размера ҳаст. Рангои коричневиш хай камтар мондавад. Нархаш? Қадар дароз. Нархаш? 350 сомон. 350 сомон. Да шумо метавонед ки чӣ ном дора? Дублёнка. Без рукавка дублёнка. Без рукавка дублёнка зур шаге. Наёш ҳам нишонтен апа. Наёш ҳам нишонтен. Ин ҳам женская, на? Инам ҳамир занона. Малем биҷо бобаяша занона. Чисто кожа.
чиста кожа чандай нархаш? اینا 400 کلان размерش 400 сом. ина кожаниш размери калон ки одамои чида мешаванд 400 сомон. Нисбат бигирем дигар ҷо нисбат дигар бозорда япамон арзонтар да баро ки ма 500 сомон дида будам. Неҷада 400 сомон да шумо метавонед харидорӣ кунед. Ина майдош мумкин бо арзонтар бошад. Да. اینا 300 сомон. Ина 300 сомон барои این духтаракай. برای دخترای 15-16 ساله‌ها اینم چیسته همین دوبلونکا کجا؟ فقط молодежный мамаша. Молодежь, Ага, 300 сомон. хайна боқӣ сарбаланд бошин маълумот гирифтем касе ки дар курай гап мезанем телефонҳоро мо мемонем боқӣ сарбаланд бошин то видеоҳои оянда.